ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, тамошобиёни канали мо, бо шумо ҳастам ман Марҳабо Собирова. чиқаре ки ба ҳамагон маълум аст, ман дар компания Фаберли кор мекунам. ҳар рӯз видеоимро тамошо мекунед, дар таги видео комментариҳои худтон мемонед, бисёр ҳам комментариҳои нағз менависед. ҳазор раҳмати Аллоҳ ба шумо барои суханҳои хубтон, барои суханҳои на он қадар хубтонам раҳмат мегӯм ки шумо видеоимро тамошо мекунед, фикр ақидаҳои худтон менависед. имрӯз ман мехоҳам ки он бонувонеро ки то ба ҳанӯз дар компания Фаберли регистратсия шудагӣ набошанд, агар шумо хоҳиши кор кардан дошта бошед, шумо мисол иҷозат гирифтагӣ бошед, мисол ба хоҳиши иҷозати мисол калонтаротон, шавҳаротон, мисол хаштомандотон, калонтаротон касе бошанд, агар ки иҷозат бутан шуморо мисол кор кардани бошед, марҳамат метавонед ки дар WhatsApp ман нависед, дар рақамҳои болои экран ман шуморо регистратсия мекунам, корро аз нол меомӯзонам, шумо обучение метам, омӯзиш метам. агар шумо шавқу рағбат дошта бошед, агар шумо хоҳем действительно кор кардан, ман дасти шуморо мегирам, то директория шуморо мебарам, ҳамроҳ кор мекунем, зиндагитона ширин рангин мекунем, беҳбудӣ мекунем, дасти шавҳаротона мегирем. кор қин неста, як телефон лозима, интернет кор, дар хона нишаста, дар назди фарзандотон, аз хона набаромада, ҳам корбори хонатон усбед мекунед, ҳам фарзандотонро тарбия мекунед ва ҳам дар Фаберли кор карда мусҳои нағзро ба даст меоред. мисли дигар духтаракҳои муваффақ шудагӣ, шумо ҳам иншоалло ки муваффақ мешавед. ҳамаш дар дасти шумоаст. агар шахс хоҳа пешравӣ кардан, иншоалло ки метавонад. ва баъд таҷриба ма барои чии духира дар дастам гирифтам, барои оне ки ин новинка аз компания Фаберли, новинка мехая ду каталог шуда бахён баромада. яй шемилис бовар кунед, ҳамин қадар бӯи хушрӯ дора, бӯи форам дора ки ҳеҷ нагуфтанӣ. имрӯз ма шафидам, шавҳарам мега ки дар аросиёт мега як духи дошта мега, точ ба точ мега, бӯя мои точно, ва як духи француз ки буда қиматҳо буда, чӣ қадар бӯи хушрӯ буда, амро ма дида наёфтам. мега амуза бихемра дора, чӣ қадар маҳқул айда, ҳамин қадар бӯи хушрӯ дора. агар шумо ҳам хоҳем барои худтона, барои мисол ягон наздикотона заказ кардани, марҳамат заказ кунед. мо дастафка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон ҳамаи ҷо дорем. мо ҳамаи ҷо равон мекунем. 3 сола ки ҳамин кор қатъи машғулем, ягон каса худо нишонода фанду фиреб кардагӣ нестем. мо дар болои сармо худои таоло дорем. иншоалло ки заказотон нағз ба назди шуморо омода мерасанд. инам дӯстони азиз, ин буд мисол имрӯза видеои мо. агар хоҳем ҳамроҳи мо кор кардан ё ин ки аз мо заказ кардан, дар рақамҳои болои экран дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. боқӣ хушҳолу хушрӯзу хонобод бошем то навбарҳои оянда.